муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границара бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боваринок тавсия медиҳем. Ширкати Акай Баҳром мебошад, ки беҳтарин ширкат аст. Мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. Марҳамат, аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо тахкарда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. ба ҳамаатон роҳи сафед, худо нигаҳбон. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед, ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат, метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментария нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салому алайкум. хонаи фурӯшӣ хуросон шаҳри ваҳдат. хуросон инҷа тарафи ҳайкали модар рафтан, ин тараф 200 метр ҳайкали модар, ин тараф тарафи балниса 1 километр нарафта балниса мешавам. боло бозорчаи Гулистон. ба ин тараф 1 этаж, неми 1 этаж ҳамон хонаи фурӯшӣ. ин тараф раҳ дора. раҳша мерем. хона якхонага тамоми ремонтш аст. на тараф кухниш خیلی کم طرف لیمون برام لیمون کنم. این در مدرد دست چپ دستی راست چه وجد خونه و بانیش یک جایا. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи Фарход, деҳаи Шафтолу Боғош мегӯянд. 3 дар хона, 6 сотиқ замини бадро. дӯстони азиз, хай шумо дидестем ки хона дар чӣ ҳолатае. дар деҳаи Шафтолу Боғ нархи хонаро 280 000 сомон мегӯянд. бо савдои хуб ҳам мешавад. дар наздики хона мактаб, магазин, масҷид ҳам ҳастае. оби сведе ҳастчай, дарвоза дорад. 4 тарафи хона бо сими блоқати маҳкам карги бароро. хай дидестен нархи хонара 280 000 сомон мегӯянд. ба курси имрӯза 2 389 000 рубл мешавад. 3 дар хона, 6 сотиқ замин. ана дидестен хай дар чӣ ҳолата. марҳамат кунед дар номерҳои 8586 занг мезанед. маълумоти пурра аниқтари хона метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, севимин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр кӯчаи Айнӣ мебошад. срочна фурӯхта мешавад. хона дар 9 километр қарор дорад. доми 4 этажа дар 3 этаж айни ҳол квартира қарор дорад. дӯстони азиз, ана открити лесенсия дорад. кӯчаи Айнӣ, хонаи барак мебошад. ҳамаш назар ба хонаҳои мобайн калонтар аст. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. хулоса ҳама намуд маршрутка, автобус ба ҳама самтҳои
шаҳра меравад. зимистон отопление кор мекунад. мебелёш туҳфа. дар наздикии бозорча гимназия, поликлиника, бозорча, мактаб, оби светам доимӣ ҳастай. ва дӯстон, нархи хонаро 290 000 сомон мегӯяд дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Айни, 9 километр, ба курси имрӯза 2 млн 474 000 рубл мешавад. ба ҳама чизу 4 қади фурӯхта мешавад. вариантҳои алишам ҳастай. ба ягон духонага қади иваз карда мешавад. бо соҳиби хона кайф кардаги мисол дар болош сум метиҳем. маълумот кунед дар номери WhatsApp муроҷиат кунед. маълумот пурра айниқтари хонаро метавонед аз худи сӯҳбат дастрас кунед. дӯстони азиз, WhatsApp мо барои реклама кардан чизе ки доред, мошин, хона, замин, квартира, марҳамат кунед дар WhatsApp мо равон кунед. +7 960 956 318 номерҳои WhatsApp мо ҳастанд. марҳамат метавонед дар WhatsApp равон кунед. иншоалло мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. дастгиришон пешаи мост. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, кӯчаи Куган, Гулов. 3 дар хона, 4 сотиқи замин. хона хулоса дидесен дар чӣ состояние. нархи хонаро 170 000 сомон мегӯяд. ба курси имрӯза 1 млн 450 000 рубл мешавад. марҳамат кунед дар номерҳои 557 87 60 06 занг мезанед. маълумоти пурра айниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. хона дӯстони азиз, 4 тарафаш бо симиблок маҳкам кардага хай дидесен. 4 сотиқи замин аст. 3 дар хона дар шаҳри Бохтар. кадме ки аз шаҳри Бохтар мисол хона гуфтаги буда хонаҳои ремонтош навкардаги ремонтҳои замонавӣ. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Саъдии Шерозиш мегӯянд. дар хонаи 3 сотиқ замин. хона хулоса кришааш пӯшонагай. хона бо хишти лои бардоштагай. нақша 85 000 сомон мегӯяд. шикатур кардаги стияж кардагай. медрои хулоса дар тизар мечаспонӣ. медрои зиндагӣ мекунӣ. дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Саъдии Шерозӣ бардоро. нақша 85 000 сомон мегӯяд. ба курси имрӯза 725 000 рубл мешавад. марҳамат дар номерҳои 934 57 72 73 занг бизанед. маълумоти пурра айниқтари хонаро аз худи сӯҳбат дастрас кунед. аз ҳаматон хоҳиш мекунам бардор лайкҳоро бизанед, подписия фаромӯш накунед. ман медонам ки ҳаматон хонаи арзон кофтисен. фақат метавонед хонаи арзон аз канали Насим Деҷа дарёфт кунед. дӯстони азиз, шашмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Леваканди Сарбанд. 4 дар хонаи 4 сотиқи замин дар деҳаи Вахш қарор дорад. хулоса бадро дидесен хона тайёрай барои зиндаги кана. медро як шикатуруш кардагӣ мавҷуд тайёрай. хулоса нархи хонаро 180 000 сомон мегӯяд. ба курси имрӯза бигиред 1 млн 535 000 рубл мешавад. дидесен хай дӯстони азиз, 4 тарафи хона маҳкамай. дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. марҳамат бо нархи арзон 4 дар хона 4 сотиқ замин. марҳамат дӯстони азиз, занг бизанед. маълумоти пурра айниқтари хонаро аз худи сӯҳбат дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. хонаи заминӣ ҳавлӣ дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати деҳоти Даҳана, деҳаи Хоҷачархӣ. 4 дар хона бо як веранд бо тамоми шароитҳояш. анборхона, оғилхона, кардонхона ҳам дорад. майдони назди ҳавлагии хона 50 сотиқ мебошад ва 14 гектар дигар замини чоргоҳ, ҷангал ва боғ дорад. нархи хонаро дӯстони азиз 270 000 сомон мегӯяд. воз савдои хуб ҳам мешавад. ба курси имрӯза 2 млн 303 000 рубл мешавад. марҳамат дар номерҳои 988 14 81 48 занг бизанед. маълумоти пурра айниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. раҳмати калон шербачаҳо барои дастгиридон. лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписия кунед. иншоалло ки боз навр оянда хонаи фурӯша пешкаш мекунем. худованд меҳрубон нигаҳбон бошад. хунаванд ҳамаи мо бошбура соҳиби хона, соҳиби мошини хуб гардонад. то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.